Аз он маконе ки имрӯз бозии хонагии худро тими Истиқлол Хуҷанд доир мегардад ва мо ин рақобатро ба таври ба даст овардани суперҷоми мамлакатро дар варзишгоҳи хонагӣ аз бозӣ кард, вале он рақобат рақобати сафарӣ буд барои дастаи Истиқлол, ки якуму дуюм ба чаҳор имтиёз оварда расонад. Саёдҷон Зайниддинов садои ҳуштаки худро баланд мекунад ва аз маркази майдон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе рақобат оғоз мегардад, ба бозиҳои дастааш мерасонад. Тӯб дар ихтиёри бозингарони Эсхата ва дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Инҷо дар дасти Саёдҷон Зайниддинов ҷиддӣ ҳам ҳаст. Абдураҳмон Узоқов муҷозот мешавад. Хуб, довар бармегардад ва корти зард бекор карда мешавад. Акнун корти сурх, бале, ба Узоқов ва Абдураҳмон Узоқов акнун дар дақиқаи даҳум шогирдони Алиддин Турдиев. Ҳоло ҳамлаи навбатии Истиқлолро мебинем. Зарба ҷониби дарвоза аз тарафи Маҳмад Зайниддинов омода аст, ки садои ҳуштаки худро баланд кунад. Эҳсони Панҷшанбе инҷо талош мекунад, ки Мубинҷон Уминовро фикр мекунам пеши роҳашро бигирад. Фурсат барои задани зарба ирсол мешавад ба дохили ҷаримагоҳ. Рустам Ятимов. Бозам рақобат дар маркази майдон идома меёбад. Мабадшоев ҳаракати ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аз пой меафтад ин бозингар. Ин Камолов буд, гӯё расиш буд аз пушт. Эсхата Сиёвуш Асроров сад гузошта буд. Ҳоло партоб мешавад аз кунҷи майдон. Асроров боз ҳамин ҳолатро бартараф мекунад. Зарба ва тӯб дар дарвозаи дастаи Эсхата. Сузуки ба задани гол даст меёбад, дӯстони арҷманд, ва биёед акнун саҳнаи такрорро бубинем. Инҷо Сиёвуш Асроров аз пой афтид ва халал расонд ба дарвозабони дастаи худ, дар ҳоле ки дарвозабон ба пеш омада буд. Паси хуби ӯ, вале Эҳсони Панҷшанбе тавонист, ки тӯбро дар ихтиёри дастааш нигаҳ дорад. Камолов пас ба Табрез. Зарба дар иҷрои Табрез бо пои чап, хеле хавфнок, аммо баланд буд ин зарба. Ҳуҷуми навбатии Истиқлолро мебинем. Мурило, зарбаи сохти ӯ ва тӯб дар дохили тури дарвозаи Эсхата. 2-0. Машварат мекунад махсусан бо Дилшод Восиев, собиқ бозингари дастаи Истиқлол, собиқ бозингари тими мунтахаб, ки ҳоло фаъолияти худро дар ситоди дар ҳайати ситоди мураббӣ. Боз ба ҳуҷум мегузарад Истиқлол, бозам фурсат аст ва 3-0. Ай ай ай, ин дафъа Элеке ба задани гол даст меёбад. Блеси дар ин гуна вазъият Фатулло то куҷо ба дастаи худ кӯмак карда метавонад, вақте ки 3-0 тим шикаст хӯрда истодааст ва дар хати дифоъ бозингаре нест, ки хати ҳимояро баланд мекунад. Зарба ҷониби дарвозаи Истиқлол, сейви дарвозабон Рустам Ятимов. Далер Имомназаров аз нав тӯбро мегирад ва Эсхат ҳамлаи худро идома хоҳад бахшид. Партоб ба ҷаримагоҳ, тӯб дар дасти дарвозабон. Довар пушти сар шуд, вале бозӣ идома меёбад. Охирин дақиқа илова карда довар аниқтараш ҳоло ҷараён дорад. Камолов паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, Мабадшоев зарба ва тӯб аз бари сутун. Ҳоло бозӣ идома меёбад. Мо тамошоро идома медиҳем, то ин ки бубинем, ки ниҳоят чӣ мешавад. Иштибоҳи дарвозабон ва ҳолате ки барои Асроров ба миён омада буд, онҷо бозингари Истиқлол муваффақ шуд ба задани гол ва ин сабаб гардид, ки ҳисоб. Беганович паси навбатӣ ба Амадони Камолов, боз як ҳамлаи дигар. Камолов, зарбаи ӯ ҷониби дарвоза ва қариб буд, ки баробари ӯ ки кӯмак кунад ба ин бозингар. Ҳоло партоб ба дохили ҷаримагоҳи Эсхата, боз як зарбаи дигар ва бартараф кард. Ҳоло ҳамлаи навбатии Эсхатаро мебинем. Фурсат барои задани зарба аст. Далер Имомназаров дар дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи ӯ ҷониби дарвоза. Аммо ҳоло чӣ? Садои ҳуштаки довар. Фатулло Фатуллоев, зарбаи ӯ чӣ қадар хавфнок, аммо Эҳсони Панҷшанбе фиреб медиҳад як нафарро. Паси ӯ аз миёни чанд нафар ва зарбаи Мабадшоев ва офсайд. Бале, офсайд нест ва ишора мешавад ба маркази майдон. Мабадшоев акнун дар лабонаш мебинем. Паси Эҳсони Панҷшанбе хеле зебо буд. Вале онҷо офсайд набуд. Дар ниҳоят мегузарад. Паси аз марказ ба хати ҳамла. Камолов партоб ҷониби Манучер. Зарба дар иҷрои Ҷалилов ва 5-0. Гол. Ин худ аллакай як ҳолате аст, ки бояд хушҳол бошем, ба хотири оне ки ин бозингар ҳатто ба бемории ҷиддӣ 80-70% партоб мешавад ба ҷаримагоҳи ин даста. На, Рустам ҳатто ки ҳуҷуми навбатии дасташро шурӯъ мекунад. Паси ӯ ба Манучер Ҷалилов, аммо Манучер натавонист. Мегузарад. Паси аз марказ ба хати ҳамла. Камолов партоб ҷониби Манучер. Зарба дар иҷрои Ҷалилов ва 5-0. Гол. Ин худ аллакай як ҳолате аст, ки бояд хушҳол бошем, ба хотири оне ки ин бозингар ҳатто ба бемории ҷиддӣ 80-70% партоб мешавад ба ҷаримагоҳи ин даста. На, Рустам ҳатто ки ҳуҷуми навбатии дасташро шурӯъ мекунад. Паси ӯ ба Манучер Ҷалилов, аммо Манучер натавонист. Истиқлол акнун фарқияти имтиёзҳоро байни зинаҳои якуму дуюм ба чаҳор. Истиқлол буд, ки соли 2023 он ҳам иттифоқ афтод, яъне мавсими гузашта. Боз як партоби дигар, зарба бо сар ва баъдан зарба бо пой ва баъдан тӯб дар дохили дарвоза. Саҳнаи такрорро мебинем. Лукич тӯбро ирсол кард ва Ивана Василекро касе дар ин ҳолат. Мурило де Соуза. Хуб, инҷо боз як ҳолати мушкили дигар қарор доранд. Асроров, партоби ӯ, зарба зада мешавад ё не? Инҷо ишора мешавад, ки пеналти аст. Бале, дар ин бозӣ як гол бизананд, ҳадди ақал дар ин бозӣ як гол бизананд. Вале дар бозии охирини худ онҳо дар ин варзишгоҳ ҳатто 2 гол зада буданд, вале бо ҳисоби 4-2 дар ниҳоят шикаст хӯрда буданд. Ин бозингар буд махсусан голи аввали ин даста. Зарба дар иҷрои ӯ ва гол. Бале, ҳисоб 6-1 ва ҳамин тавр Саёдҷон Зайниддинов, довари марказ, садои штаки худро баланд мекунад ва ин рақобат бо ҳисоби 6-1 ба поён мерасад. Сиёвуш Асроров ба тури дарвозаи субҳи дастаҳои Арсенал ва Эвертон шуморо интизор аст. Хайр.